ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони ҳамешагии сомонаи Auto TV. ирӯз 2 ноябри соли 2023 бачаҳои азиз. ирӯза навор фақат Opel ваз 21099, Daewoo Lacetti, Astra H, Astra G, Vectra A, Vectra B, Astra F, Mercedes, хулоса беҳтарин навор шудагиҳои тамошо кунед. дар ҳамин навор лайкора бизанед, подписатсия кунед. вақте ки мо навор кардем шумо хабардор мешавед. бардоро барои реклама имо WhatsApp рақамҳои тисела метавонед хона, замин, квартира, техникаву компания офис аппарото боша. агар равон кунед мо рекламаш мекунем бачаҳо. ҳамин хундаи бари шумо. дар комментария ҳатман нависем ба шумо аз кадом маркаи мошини лозимай. мо аз рӯи комментария мехонем, навор пешниҳод мекунем барои тамошобино. эълона хулоса сар мекунед шумо дар ҷо бишинед, лайка бизанед, навора тамошо кунед. мегзарем ба якум Opel Astra F фурӯшӣ. айни ҳол дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. бо нархи 25000 сомонӣ фурӯхта мешавад. худотон дарунча дидесем бачаҳои азиз. солиш 92. Astra F Caravan маромат кунед. бензини газ, коробкаш механика, мотор 1.6 простой, гази бензин ҳардаш кор мена, мотор расход надора, хадавои созай, ҳуҷҷати солона дорад. балонош миёна. нархи мошин 25000 сомон, боз камтар муомила дорад. мошин дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. состоянии мошин хуб аст. касоне ки караван мехарем, маромат дӯстони азиз. рақамошам мондагием 904. занг занед, аз номи канали Auto TV гап занед. иншоалло бо шумо скидка ҳам мекунам. ҳатман аз номи канали мо салом расонедша. мегзарем ба дуюм Astra F фурӯшӣ дӯстони азиз. солиш 1996. дар ноҳияи ҳамадонӣ бо нархи 30000 сомонӣ фурӯхта мешавад. ҳамин ҳолат расмаша дидесем бачаҳои азиз. мутаассифона ки расми кам равон кардан ҳамин қадарай. 30000 сомон, боз муомила дорад. сӯзишвориш бензини газ, дар кузови хечибек, мотор 1.6 литр, краскаш тозаи хушрӯ, пробегаш 123456 километр. рости бачаҳо қайд мекунанд ки бародар пробегшам гап зад. ҳамин қадар қайд кардан пробегша. коробкаш механикай, срочна фурӯшай. Astra F солиш 96. касоне ки мехарем маромат кунед. рақамошонро занг занед, беҳуда нороҳатшон накунед. бародаре ки мошинхар ҳастен, мошинфурӯшора беҳуда нороҳат накунед. касоне ки харидори ҳақиқӣ ҳастен, занг занед. сеюм мошини фурӯшӣ ваз 2114 дӯстони азиз. солиш 2006. ҳамин состоянӣ ҳастанд нафарое ки наворои моро хотири вазо тамошо мекунанд. 2114, 21099, 0607 дигаро. хулоса тамошо кунед. 18500 сомон дар шаҳри Душанбе қарор дорад. сӯзишвориш бензини холӣ дар кузови хечибек, ҳами краскашай, ҳами хел ранг. мотор 1.6 литр. моторша нав кардагиам бачаҳои азиз. коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор, коробка, хадавой 100% бачаҳои азиз. 4 балони нав, аккумулятори нав, ҳуҷҷат бучидагиай, срочна фурӯшай бо нархи 18500 сомонӣ фурӯхта мешавад. состоянии мошин бачаҳо нафарои ки тамошо кесен ҳамин ҳолатай. ҳамин қа маълумот мода пешниҳод кардам, мо бари шумо хондем дӯстони азиз. мошини фурӯшии чорум дӯстон, Opel Astra H. ростӣ дар комментария навори пешина 2-3 нафар навис ки бародар Astra H навор кунен. аки мо автоматикаша наёфтем, механика бари шумо. айни ҳол дар аммо тарафҳои регар қарор дора мошин. турсунзода қайд кардагианд. 43000 сомонӣ нархаш. сӯзишвориш бензини газ, дар кузови хечибек, краскаш тоза ки хушрӯ, мотор 1.8 литр, 12345 километр пробегша қайд кардагианд. коробкаш механика. мошин фақат ҳолаташ хубай, фақат мегири ҳай мекунӣ гуфтан нависагианд. расход надорад. срочна пул наличӣ дар курай алиш мешава. фақат 60000 ҳисобаш кунем. мошинанега баъд алиш мекунем. мақсад ягон мошини 60000 боша агар метавонем алиш кунем.
ماشین فروشی پنجم بردار عزیز، مرسدس بنز یک کلاس، سالش 1997. عین حال در دوشنبه با نرخ 45000 تومانی فروخته میشه. سوزشورش بنزین گاز در کوزه سدان کراسکای سفید، موتور 1.8، پرابگش 33000، коробка механика، ماشین 100%، ягон кор надорад, срочно мефурӯшем. занг занен рақамҳои охираш 88 84. рости дар коммент навори пешнада нависанд ки бародар оҳиста гап мезанӣ. ака дӯстони аз ҳами қамо гап мезанем, маълумоташа шумода хушрӯ карда бояд фаҳмонем. ҳастанд нафарое ки мегӯянд ки оҳиста гап зан, ҳастанд нафарое ки тез гап зан мегӯянд. хулоса ман нафаҳмидам мардуми хидмона. хай худо ҳаматон соҳиб бошед. ҳамин қа маълумот дӯстон, мошинча дар душанбе, касе мехара рақамошта занг занад. мошини фурӯшии панҷум дӯстони азиз, Daewoo Leganze. ҳамин ҳолат нигоҳ кунед. 2005 сол 11000 сум нархаш айни ҳол дар душанбе қарор дорад. сӯзишвориш бензини газ дар кузофи седан, краскаш тозак, мотор 1.8 литр, коробка механика. мошин 100% задагӣ пусидагӣ надорад. мотор, вагон, 4 баллон, пачка, кондисионер, яхча. харидори аниқ занг зана муомила дорад. срочно фурӯшиай. 11000 сумон дӯстони азиз, ман хидмам ҳайронам. и бародарам мумкин сум дар кор боша. и кондисионер, баллонаш, пачкаву мотору вагону. хай худотон хулоса занг мезанед дӯстон, мепирсен ша. рақамҳои 0850 барои муроҷиат кардан. дӯстони азиз, шумо хона, замин, квартира доред, метавонед равон кунед. ман хеле рекламаш мекунам. мегзарем ба мошини навбатӣ. Opel Vectra A, солиш 91, дар хуҷанди бостонӣ бо нархи 26500 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ дар кузов седан, мотор 1.6 литр, пробегаш 212000 км, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. кузов задагӣ, тарошидагӣ нестай. чашкаҳош 100%. гидравлик, рул, люк, панорама, мотор 1.6, равған намехӯрад. хадавои коробка 100%. диск литри R14 камтар арзон мешавад. рақамош барои муроҷиат рӯи экран дай. дӯстон, ҳамин навор дар ростӣ агар битонен лайкотона бизанен, чунки мо ҳар рӯз ҳамин наворро тамошо кунен. мо ҳар рӯза навор мекунем бари шумо дӯстони азиз. мо шумо гуфтан навор мекунем, шумо мода дастгирӣ кунен. ҳамин я лайки бепули дарафи даст чапа бизанен, беҳтарин мешавад. мошини фурӯшии навбатӣ дӯстони азиз, Hyundai Sonata. касоне ки мехарен, хушбаҳолтон. солаш 2008 дар душанбе бо нархи 36000 сомонӣ фурӯхта мешавад. толка газ қатъи заводид мешавад. мошин кузов седан, мотор D, 123000 км пробегаш, коробка механика, мотор, вагон, кондисионер, ях. техосмотр то августи 2024 ҳастай. срочно нархи охираш 36000 сомонӣ. навораи мо шумода маъқул ҳаст ё нест? ҳатман дар комментария. агар маъқул боша, ба пеш бародар навораро давом де. маъқул нашид, ята дизлайка биҷихем, бача мо розием. дар душанбе 36000 сум меган. гази холиқати мошин ҳаракат мекунад. солаш 2008 сол. краскашам сафедакай. ҳамин састаяни хулоса мошина мефурӯшанд. касе ки мехара, худотон боз занг занен, бипирсен. мошини фурӯшии ахирон Opel Astra J, солаш 1998, дар шаҳри Нав қарор дорад. бо нархи 45000 сомонӣ фурӯхта мешавад. краска тоза. сӯзишвориша нигоҳ кунед бачаҳои азиз. бензини газ қатъи ҳаракат мекунад. дар кузофи хечбек, краскаи сирх, мотор 1.6 литр, коробка передачи механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. срочно сум дар кора мефурӯшанд. баллонош 70-80%. документ дорад. мотор, коробка ходовой соз. састаяни мошин хуб. 45000 сомон савдо дар назди ҳамин Astra. беҳуда занг назанед. солаш 98. инҷа навор дӯстон ба охир мераса. касоне ки хона, замин, квартира дорен, метавонед мода равон кунед суратоша. иншоалло мо дар навораи баъдина рекламаш мекунем, кори шуморо осон мекунем. боқӣ дар амони худо. лайкакотона бимонен. баъдан хушомаден. ассалому алайкум дӯстони азиз.